аз 1 феврали соли 2021 дар қаламрави мамлакат баргузории ибодати дастаҷамона дар иттиҳодияҳои динӣ аз ҷумла намозҳои ҷумъа дар масҷидҳо бо риояи қатъии қоидаҳои беҳдоштии шахсию ҷамъиятӣ иҷоза дода мешавад. Дар ин бора Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор қабул намуд. Дар иттилоияи Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла омадааст. Дар замони ҷаҳонишавӣ ва бархурди тамаддунҳо вазъияте ки дар соли 2020 ҷомеаи ҷаҳонро ба мушкилоти ҷиддӣ рӯбарӯ намуд, бо суръат паҳн гаштани бемории сироятии коронавирус мебошад. Ин бемории сироятӣ дар баробари дигар кишварҳои ҷаҳон дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ паҳн гардид ва таъсири манфии худро ба ҳамаи соҳаҳои ҳаёти ҷомеа расонид. Вобаста ба паёмадҳои ногувори ин беморӣ қариб дар ҳамаи кишварҳои ҷаҳон баргузории ҳама гуна чорабиниҳои оммавӣ, фаъолияти марказҳои хизматрасонӣ ва иттиҳодияҳои динӣ манъ карда шуд. Вобаста ба вазъи воқеии имрӯза Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон қарор мекунад. Бо дар назардошти тадриҷан ба эътидол омадани вазъи зидди эпидемиявӣ вобаста ба сирояти коронавирус COVID-19 аз 1 феврали соли 2021 дар қаламрави мамлакат баргузории ибодати дастаҷамона дар иттиҳодияи динӣ аз ҷумла намозҳои ҷумъа дар масҷидҳо бо риояи қатъии қоидаҳои беҳдошти шахсию ҷамъиятӣ иҷоза дода мешавад. Кумитаи дин, танзими анъана ва ҷашну маросим ва маркази исломӣ якҷо бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ вазифадор карда мешаванд ки вобаста ба амалӣ шудани қарори мазкур тадбирҳои зарурӣ андешида дар иттиҳодияҳои динӣ ва масҷидҳо риояи қатъии қоидаҳои гигиении шахсию ҷамъиятиро ҳангоми баргузории ибодати дастаҷамона таъмин намоянд. Ҳамчунин Ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани чораҳои зидди эпидемиявӣ барои пешгирӣ аз бемории сироятии коронавирус дар ҷумҳурии Тоҷикистон бо таваҷҷӯҳи шаҳрвандони мамлакат мерасонад ки бо вуҷуди тадриҷан ба эътидол омадани вазъи зидди эпидемиявӣ қоидаҳои гигиении шахсию ҷамъиятиро қатъиян риоя намуда ҳангоми ибодати дастаҷамона дар иттиҳодияҳои динӣ аз ҷумла дар масҷидҳо махсусан дар намозҳои ҷумъа ҳатман аз ниқобҳои тиббӣ истифода намоянд. Дар масҷидҳое ки талаботи гигиении шахсию ҷамъиятӣ вобаста ба пешгирии бемории сироятӣ риоя намегардад, фаъолияташон манъ карда мешавад.